Сооронбой Жээнбеков, президенти Қирғизистон, имрӯз 1 феврал бо як сафари расмӣ вориди Тоҷикистон шуд. Пас аз интихобаш ба мақоми раиси ҷумҳур дар интихоботи соли гузашта, ин сафари нахустини расмии ӯ ба Душанбе мебошад. мулоқоти имрӯзаи Эмомалӣ Раҳмон бо Сооронбой Жээнбеков бо имзои 8 санади ҳамкорӣ дар бахшҳои мухталифи иқтисодиву иҷтимоӣ, аз ҷумла дар бахши обу энержӣ, тандурустӣ, ҳамкорӣ бештар рӯи тарҳи Каса ҳазор, мубориза ба коррупсия ва ҳамкориҳои вилоятҳои марзӣ ба анҷом расид. сарони ҳарду кишвар гардиши савдои молу колоро нокифоя хонданд. таъкид шуд ки барои афзоиши муносибатҳои тиҷоративу иқтисодӣ истифодаи самараноки захираҳои калони мавҷуда бештар ба роҳ монда шавад. дар мавриди натиҷаи ташхису аломатгузории хати марзи муштарак ва ҳалли қитъаҳои баҳсӣ изҳори назар накарданд. танҳо гуфта шуд, ҳамкориҳо идома хоҳад ёфт. тоҷикистону қирғизистон аз 976 километр марзи муштарак то имрӯз 504 километрро таъину аломатгузорӣ кардаанд. мушаххас набудани хати марз ва аломатгузорӣ нашудани он боиси моҷароҳои сокинони манотиқи марзии Тоҷикистону Қирғизистон шудааст ва мардуми рӯстаҳои марзӣ барои обу чарогоҳу замин ҷанҷолу занозанӣ карданд. дар ин мулоқоти сарони кишварҳо дар ин бора санаде имзо нашуд. масъалаи ба таври қонунӣ муайян кардани сарҳад аз масъалаҳои муҳими байни кишварҳоямон аст. мо таъкид кардем ки комиссияи байниҳукуматӣ оид ба муайян ба аломатгузории сарҳад дар қитъаҳои баҳсӣ кори худро идома диҳад. ҳарду ҷониб бо изҳори ҳавасмандии зиёд омодагии худро ҳамчунин барои истифодаи муштараки иқтидори транзитӣ ва ташкили масирҳои нави нақлиётӣ барои баромадан ба бозори ҷаҳонӣ таъкид намуданд. яке аз дигар санадҳое ки дар мулоқоти имрӯзаи ҷонибҳо ба имзо расид, ин созишномаи байни Тоҷикистону Қирғизистон оид ба тартиби будубоши шаҳрвандон дар кишварҳои ҳамдигар буд. мо ҳамчунин бартарӣ додем ки ҳамкориҳои марзиро густариш диҳем, чунки ин барои рушди иқтисоду тиҷорат байни кишварҳо хеле муҳим аст. рӯзи 2 феврал сафари расмии президенти Қирғизистон дар Тоҷикистон идома хоҳад кард. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.